Ина, бародаро, бузои покистонӣ. И така ё? Ой, така. Чандаш мегӯ? 10 000. Ина така 10 000 сомонӣ. Инаи модош. Ё чандиян? Модош 7000 мегӯ. Модош 7000 сомонӣ. Донаш 7000 сомон. Ин такаш айми акамай 10 000 сомониш мегӯянд. Такаи покистонӣ. Дира пир кард, соли се шуд. 3 сола шидааст аз бародаро. Ина нарха набуд. Ё шандиян, ака? 1000 сом. 1000 сум, иш 1500. Сифед чи? Сифед 800. Сифед 800 сум. И калона чи? 3,5. Синаиш 3500 сум. Ина, бародаро, нархи наво. Ина, бародаро, гов нав савдо шид 19 500 сомонӣ. Дуюм гусалашай, 20 то 25 литр шира дора. 20 то 25 литра шир дора, бародаро. Нав ина савдо шудааст 19 500 сомонӣ. И гусалаш ғанаҷина ё? Ина, бародаро, нав савдо шуд 19 500 сомонӣ. 20 то 25 литр шира дора, бародаро. Бародаро, гови ҷӯшо 10 000 сомониш мега, бозорда 8500 шкан. Чандум гусалаш, ака? Сеюм гусалаш, бародаро. 10 000 сомониш мега, бозорда 8500 шкан. Акаҷон, чанд қа шир дора? Саат бега, саат бега, бародаро, 10 литр шир дора. Ака, 300 ра. Даҳан шабина. Ина, бародаро, гови ҷӯшо чандиш мега ина, ака? Чандиш мега? 12, 12 000 сомониш мега. Ина гусалаш бақача ё ғунаҷи? Бақача гусалаш. Бозор ягон чишкар? Бозорда 9000 сомониш, бародаро, прайсан дақиқа додагиш нест. Шир чанд қай дошта бошад? Саҳар бегаҳ, саҳар бегаҳ, бародаро, 6 литр шир дорад. Ина, бародаро, гови ҷӯшо 8700 сомон гусалаш. Чанд рӯзае гуфта, яка? 10 рӯза гусалаш, бародаро. Якум гусалаш ба фикрам тари гуфтаи саб, бародаро. 8700 сом нав харидаш. Ина, бародаро, гови ала нав гусала кардагия. Чанд мега ила? 20 000 сомон пеш мега. Гусала чанд рӯза? Инаи гусалаш, бародаро, 4 рӯза ҳай. 20 000 сомониш мега. Ин чандум гусалаш боша, ака? Дуюм гусалаша ё дуюм зоя, бародаро? Шир чанд қай дора ба? Ма 14 литр ҷӯштагиам, 10 литрда гарантия метиҳам. 10 литрда гарантия метиҳам. Чанд шифтаира? 18 000. А, бародаро, бахшиш, нарха ноторӣ фаҳмидем. 18 000 сомоние, бо савдо мешавад. 18 000-ш мега, бо савдо мешавад. Ай 10 боло дора, гарантиш 10 литр шир дора, бародар. Иш чи, ака? Иша 22 000, 22 000 наздик кард. Иша 22 000 мега. И чанд шир дошт? Шир чанд дорад? 17, 18 литр. 17, 18 литр шир, бародаро, дар як рӯз дорад. Ин гусалаш кадма? 3 рӯза гусала. Ин гусала ин кадма? Не, не, не. А, и, бародаро, гусала алаҳа. Иш ай ҳамия. Ин бозор ягон чӣ кард? Бозорда 17 500 сомониш, бародаро, кайсан. Надодай састаш. Иш чи, ака? Иша 20 000 сомонӣ мегам, бародаро. Зоя инаи гусала 16 литр шир дора, як гусалаша, як зоя. Ина бозор ягон чӣ кард? Бозорда 16 800 сомон кайсанш, бародаро. Якум зоя. Чанд рӯза гуфти гусала? 3 рӯза. 3 рӯза гусала. Фила шириш ба филма. 20 000 дадам, арзон мешавад. Номра телефон чанда? Номра телефону чанда? Номраи телефон 00 00 344 344 10 10 08. На, бародаро, гови беҳтарин дар корту бошад, занг занед, бо савол. 100%. Ина, бародаро, гови ҷӯшо 8000 сомониш мега, якумзоя. Чанд қай шир дорад? Панҷта соҳиби гӯштгӯштагия, барои нав харидагӣ шай. Соҳиби гӯштагия 5 литр дар як рӯз дорад шир. Якумзоя гусала, як гусала кардагия, бародаро. Гусалаш ғанаҷия.